гургҳо дар он ҷо агар ман онҳоро садо кунам, онҳо ба ман ҷавоб медиҳанд, лек ба наздам намеоянд, чаро ки ман аллакай бӯи инсонро мекунам. Маркос Родригес Пантоха. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад филм дар асоси ҳодисаи воқеӣ ва саргузашти инсоне ки 12 соли умрашро бо гургҳо дар кӯҳистон гузаронидааст. дар навор лайк мемонем, фикру ақидаҳои худро дар комментария менависем. агар фикре ба сарат намеояд, аз 1 то 10 баҳо медиҳем. ин ба мо кӯмаки калоне карда кӯшиши омода кардани навори навбатӣ хело зиёд мешавад. пас лаҳзае таваққуф карда гуфтаҳои маро иҷро карда ҳама якҷоя филмро тамошо мекунем. Маркос Родригес Пантоха соли 1946 дар шаҳри Кардова, маркази Андалусияи Испания ба дунё омадааст. соли 1949 модараш вафот мекунад. падараш баъди 1 моҳ ба шаҳри дигар кӯч мебандад. дери нагузашта падараш оиладор мешавад ва ӯ дар зери дасти моиндараш ба воя мерасид. вақте ки Маркос 6 сола буд, бо сабаби қаҳтӣ ва камбизоатӣ падараш ӯро ба подабоне мефурӯшад. ӯ бо подабон дар кӯҳистони Сиера Морен ба нигоҳубини бузу гӯсфандҳо машғул мешавад. подабон ба ӯ равшан кардани гулхан, сохтани домҳо барои ҳайвонҳо ва тамоми асосҳои зинда мондан дар кӯҳистонро меомӯзонад. маълум набуд ки ояндаи кӯдак чӣ мешавад. соли 1954 подабон Маркос 7 соларо танҳо монда аз дунё мегузарад. аз ин баъд ҳеҷ нафаре аз Маркос ёд намекард. Маркос аз баргаштан ба хонаи моиндараш хело метарсид. барои ин маҷбур буд дар кӯҳистон зиндагӣ кунад. бо кӯмаки дарсҳои подабон гурусна намемонд. капкҳо ва харгӯшҳоро ба дом афтонда мехӯрд. Маркос мегӯяд, сайдҳои гургонро мехӯрдам. обро ҳам аз ҳамон ҷое менӯшидам ки гургҳо менӯшиданд. як рӯз ба лонаи гургҳо рафта бо гургбачаҳо бозӣ мекардам ки ногаҳон хобам бурд. аз хоб бархеста гурги модинаро дидам ки барои гургбачаҳо сайдеро оварда буд. хостам аз он сайд каме истеъмол кунам, лек гурги модина маро бо панҷааш зад. дертар гурги модина пораи гӯштеро ба тарафи ман партоб кард. дар аввал тарсидам, лек гурги модина маро маҷбур мекард гӯштро истеъмол кардам. аз ин пас онҳо маро ба оилаи худашон пазируфтанд. ман харгӯшҳоро ба дом афтонда оварда ба гургҳо медодам. аз замони дӯстӣ бо гургҳо бо дигар ҳайвонҳо шинос мешуд. Маркос худашро ҳеҷ гоҳ танҳо намеҳисобид. бо гузашти вақтҳо садои гургҳоро омӯхта бо гургҳо бо ҳамин роҳ ҳамсӯҳбат мешуд. гурги модина он меҳри модаро ки Маркос аз инсонҳо надида буд баҳравар мегардонид. гургбачаҳо ӯро ҳамчун бародарашон қабул карда буданд. рӯзҳои хурсандии ӯ дар даруни ғор ва зистан бо мору куршапараку оҳую дигар ҳайвонҳо ва сайру гашт дар кӯҳистон буд. Маркос бо ҳамин ҳол 12 солро дар кӯҳистон бо ҳайвонҳо гузаронид. ӯ худашро дар миёни дарандагон хело хурсанд меҳисобид. дертар ӯро сарбозони низомии қувваҳои ҳарбӣ мушоҳида мекунанд. дар ин замон Маркос суҳбат кардан бо гургҳоро хело хуб омӯхта буд. сарбозон ӯро дастгир карда ба шаҳр мебаранд. Маркус тамоман бо табиати шаҳр одат намекард. сару садои транспортҳо ва инсонҳо. ӯ худашро дар миёни инсонҳо хело бадбахт меҳисобид. оҳиста оҳиста ба табиати шаҳр одат кард ва ӯро ба хизмати ҳарбӣ фиристоданд. баъди адои хизмат дар якчанд ҷойҳо мардикорӣ карда, шуғлашро тарк карда чанд вақт оварагардӣ мекард. мехост ба кӯҳистон ба назди гургҳо баргардад, лек мегуфт онҳо дигар маро ба оилаашон роҳ намедиҳанд. Маркос ба кӯдакон саргузашти худро нақл мекард. оҳиста оҳиста ба одамҳо одат карда буд. ба назди ӯ ҳатто нависандаҳо меомаданд ва аз наздик бо ӯ шинос шуда аз саргузашти ӯ бохабар мешуданд. баъди 54 соли зиндагӣ бо инсонҳо, Маркос ҳеҷ гоҳ худашро хурсанд намедонист. фақат кӯдакон ва ёди гурбачаҳо ӯро хурсанд мекарданд. Маркос Родригес Пантоха баъди 54 сол ба кӯҳистон ба ҳамон макон бармегардад
ва гургҳоро шинохта хуб пешвоз мегиранд. Бо ҳамин саргузашт ва навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад ва ссилкаи дар описание буда ва ба комментария даромада ссилкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.